тамоми кишоварзони мамлакат кӯшиш менамоянд ки аз боду ҳавои мусоиди фасли зимистон самаранок истифода бурда кишт ва шудгорро беталаф ба анҷом расонанд. кишоварзони хоҷагии истеҳсолии дӯстии шаҳри Турсунзода дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. онҳо баъд аз ҷамъоварии кишти асосӣ ва такрорӣ кишти тирамоҳӣ ва шудгори заминҳоро хуб ба роҳ мондаанд. имсол нисбати солҳои пеш ҳосилнокӣ хело баланд шуд. мо ба ҳисоби миёна қариб 35 сентнер ҳосил рӯёндем. сабабҳои ин баландшавии ҳосили мо имсол дар вақташ коркарди пахта кардан, байни қаторҳо тракторо дар вақташ кор кард, сӯзишворӣ дар вақташ аз тарафи сармоягузор сӯзишворӣ, нӯриҳои минералӣ вақташ таъмин карда шуд. обмонии пахта шабу рӯз мо ташкил кардем. обмонии пахтаам нағз гузашт ва обу ҳавоям мусоид омад барои рӯёндани ҳосили баланд. барои ҳамин нисбати солҳои гузашта мо қариб 10-15 сентнер зиёд ҳосил рӯёндем. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода имсол нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахта, гандум, картошка, сабзиву пиёз ва дигар зироатҳо дар ҳамаи хоҷагиҳо баланду умедбахш гардидааст ва онҳо тавонистанд саривақт бозорҳои кишварро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. ҳамин аст ки шудгор ва кишти тирамоҳӣ дар тамоми хоҷагиҳо хуб ҷараён дорад. ҳозир мо дидед чӣ хел дида сода 45-40 чуқурда шудгор карда истодаем. чанд чуқур шудгор мекунем, оянда наз мешавад. ҳама фундамент амин ҳосилнокӣ ҳамаш ин шудгорда вобастада. мақсад амин шудгори чуқур кардани сабабҳои бисёр. якум сабабш масалан алафҳои бегона гум мешавад. дуюмиш чанд 40-45 сантиметр шапа мекунем замино ва оянда ва таги ва қулуқа хунук мезанад. оянда коридани бисёр сабуктар мешавад тракторда. ин вақти коридани пахта ришаи пахта чуқуртар меравад. ин худаш ба озиқия бисёртар мегирад. мақсад амин бардоштани ҳосилнокия оянда. деҳқонону иҷоракорони шаҳри Турсунзода иқдоми ҳукумати мамлакатро дар самти тақсими замин ба деҳқонон одилона ва саривақтӣ ҳисобида фаровонию арзонии нархи маҳсулотро низ натиҷаи ин иқдом медонанд.